салом алайкум бародаро. мо ҳами тағаи гумшидагимона мақсад ёфтем. аввалаш худо, дуюмаш бо дастгирӣ ҳами акай бобоҷон. гап нест бародаро, барои дастгиритон мо ҳам тағаамона ёфтем соқу саломат. панотон ба худо, алло нигабонтон боша. салому дуруди бепоён дӯстони азиз, худованд нигабони ҳар як адами шумо боша. аввалаш худо, охири худо, алҳамдулиллоҳ ки шумо сабаб мешем мо чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунем. Додаре ки гап зад диде ки алҳамдулиллоҳ як 3-4 рӯз пеш мо видеоша монда будем. Ба фазли худо ба ёрии парвардигор мо ин бародар ёфт шид. Ин шам ёфт шид, алҳамдулиллоҳ. боз ҳастан видеомо ба атаракоз бо видео мемонем бо бародарон бо хоҳаро гум шудагиян иншаллоҳ. аввалш парвардигор акш моҳи шарифи рамазони баракати рамазони худованд худаш ёра ёфт мекуна. боз як ғамгинӣ сухани бигем зиқем дорем ки як бародари дигара як 3-4 моҳ пеш мо видео карда будем барои гум шуданаш. мутаассифона мурдаша ёфтем. иншаллоҳ бар наздикӣ мо бо суратоша видеоша мемонем, яъне ки дурустараш ҷобаҷо кунем мурдара. дар ҳаққаш дуогӯ боше дар ин моҳи шарифи рамазон. худованд раҳмату мағфират кунад. як ҷангал бигем киштиян партофтиянаш. хай чикомени шахсоне ки моро меги ки видео кунем, видеора бомоне то бародармо додармо ёфт шава. шумо дониста гире ки мақсад ҳами видеое ки диде ман аввалш худованд мондам, худованд худаш вая пайдо мекуна, пайдо шид, яъне диде видеора мекунӣ, баъд тағову амаки тоиш ё холаш додараш ёфт мешава, акам видеои моро удалит кёрд. бигум кадмет ина зарани мегум ту кадмет ки видеота мондам, ай канали ман ягон маҳал ҳеҷ чиз удалит намешава. фаҳмиде бародаро, хафа наше, барои камак асабиам. Ака акма фалони ёфт шид, имоз ҳам видеои моро удалит кёрд. Удалит намешава, амта буфаҳмон ту. раҳмати худо боз хоҳиш мекунем аз ҳар як адами шумо ки видеоро дастгирӣ кине иншаллоҳ. баъдтар рози 2 соат баъд бо видео мебирояд барои яъне ки боз як касе ки гум шудагият боз додар ба очират монданшо мегирем. алҳамдулиллоҳ дар муддати мо 11-12 рӯз уже 4 нафара ёфтем. 5 нафара дурустараш, як ташқаи мурда, 4 та дигаш зинда, алҳамдулиллоҳ, ки ай 4 сол 5 сол 11-12 сол набудан. хай худованд ҳами сабаб шиданам ёфт шудан. якай шералиев мақсад бо суҳбат кунад. салому алайкум бародаро. чиқадар ҳай бобоҷон гуфт як ҳазор раҳмати калом барои дастгириётон. шумо ҳасте ки коримо пеш мекунанд, чӣ қадар мардума кӯмак мекунем. бародароро дар муддати 15 рӯз қариб дар 12 рӯз 4 каса ёфт шуд, 5 кас ёфт шуд. ҳамаш бародари шумо. ба он хотир бародаро ҳама вақт бояд якҷоя бошем, ҳама якдигара дӯст бидорем, ҳурмат иззат кунем. мо дар тарафи Лубино, метро Лубино, ҷои ҳиҷомаи худмон чиқадар гуфтагӣ будем. алҳамдулиллоҳ рӯй кардагим, биёи бу дар хизматем. ҳама тарафа дар дастгирем, дар дастгиримон боша иншаллоҳ. иншаллоҳ ки дар хизматем. яъне дурустарш ба дастгирии ҳамдигар мо пеш мерем. худованд аз ҳаматон розӣ боша. рамазонтон муборак иншаллоҳ. метрои Лубино, метрои Планер мехоҳем ки иншаллоҳ дар Питер ҷои ҳиҷомаҳои мо ҳастанд, рақамҳо ҳастанд. иншаллоҳ метунед биёед, дар хизмати шумо ҳастем. худо нигаҳдори ҳар як адами шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. хуб дӯстони азиз, як чиз дигара фаромӯш кардам бигум ту. ба наздикӣ боз мисли ҳамин пеш аз рамазони як сюрпризи хуб дорам ки ҳамат хирсанд меше. хай гуфти чӣ? гуфти ҳамин худам ки бамби чиз ки сюрприз ай. ба ҳамин хотир иншаллоҳ и додар алҳамдулиллоҳ канал дошт ки ҳама вақт дастгирӣ буда видеои хайр. иншаллоҳ ай ҷавоса мегум акум видеош хом накуна ютубаш дар таи ҷа мемонам. бародари тоштаксия иншаллоҳ бигирӣ дастгирӣ кунед дар видеош бо мисли ҳамеша пеш барава бо дар бари мо дар хизмат бошад. ашаи тоштаксия ҳаматон медонед, дар инстаграм тоштаксия, дар иҷам дар телеграмам. ба ҳамин хотир иншаллоҳ дастгирии ҳамдигар бошед. сюрприза интизор бошед. худо нигаҳдор. ассалому.